Бо ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати Душанбе, хонаи умеди ва фатҳу нусрат. Фуруғи субҳи доноӣ китоб Мақомоти аст. амният бояд беш аз ҳар вақти Дар дигар чор фасли ҳушёр сол бошанд. сайру Масоили саёҳат иқтисодӣ, барои саноатию ҷаҳонгардони кишоварзӣ ва илм иҷтимоӣ. Фуруғи маърифат, Ватани роҳнамои маҳбуби мо ҷомеа. Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии Ахборро аз Телевизиони Тоҷикистон бо тозатарин хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем. Имрӯз дар барнома: Интихобот баёнгари иродаи мардум, омодагиҳо ба маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ. Дар ноҳияи Данғара ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ пурра омода мебошанд. Тоҷикистон кишвари пешсаф дар ҳалли мушкилоти умумии башарӣ, тағйирёбии иқлим ва мушкилоти ҷаҳонӣ марбут ба пиряхҳо, ҳамовозии иқдомҳои созандаи Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ. Бо таъсири тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ ҳам пиряхҳои кӯҳӣ, ҳам пиряхҳои уқёнусӣ ва ҳам пиряхҳои материкӣ аз байн рафта истодаанд. Раванди бо суръати ободонӣ бо дастовардҳои нав ба нав дар вилояти Хатлон, инфрасохтор мукаммал мегардад. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 300 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Кабудизоркунӣ ва ҳадафҳои сабзкорӣ дар Панҷакент, ободонии маҳал бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ. Шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи иттилоотии Ахбор. Бинандагони гиромӣ, ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати фарорасии моҳи шарифи Рамазон. Ҳамватанони гиромӣ, фардо моҳи мубораки Рамазон, ки ҳар рӯзи он барои мардуми мусулмон мактаби паҳрезгорӣ, худшиносиву инсондӯстӣ ва ҳимматбаландиву хайру сахо мебошад, фаро мерасад. Ба ин муносибат ҳамаи шуморо самимона табрик гуфта, ба хонадонатон саломатӣ, файзу баракат ва ризқу рӯзии фаровон мехоҳам. Тоҷикистони соҳиб истиқлоли мо ҳоло дар марҳалаи ташаккул ва такомули давлати миллӣ, яъне дар раванди давлатсозӣ ва давлатдории навини худ қарор дорад. Мусаллам аст, ки дар раванди давлатсозиву давлатдорӣ арзишҳои ахлоқӣ ва эътиқодӣ нақши муҳим мебозанд. Ба ибораи дигар, қонунияти бунёди давлати миллии муосир тақозо мекунад, ки ҳам расму оинҳои аҷдодиву суннату анъанаҳои миллӣ ва ҳам арзишҳои эътиқодӣ дар хизмати осоишу оромӣ ва саодати мардуми Тоҷикистон қарор дода шаванд, зеро онҳо ҷузъи таркибӣ ва ҷудоинопазири фарҳанги миллии моро ташкил медиҳанд. Мо бояд ҳамеша шукрона кунем, ки моҳи мубораки Рамазонро дар шароити амну осоиш истиқбол мегирем ва дар фазои озоди эътиқодӣ зиндагӣ мекунем. Чунин шароити мусоид ва фазои созгор ҳар фарди соҳиби ақли солим ва соҳиби имонро водор месозад, ки ба қадри истиқлолу озодии ватан ва сулҳу суботи комил расад ва шукронаи ин неъматҳоро ба ҷо оварад. Ҳамдиёрони арҷманд, дар ҳадисҳои пайғамбари ислом ҳазрати Муҳаммад моҳи Рамазон ҳамчун айёми хайру саховат, раҳмату мағфират, омӯрзиши гуноҳҳо ва иҷобати дуоҳо таъкид шудааст. Гиромӣ донистани ин моҳи шариф барои мусулмонони ҷаҳон аз он сарчашма мегирад, ки китоби муқаддаси Қуръон дар он нозил шудааст. Ин моҳ арзишу ҳикматҳои зиёди сабақомӯз дорад. Яке аз онҳо парҳезгориву покӣ, ғалаба бар нафс ва худдорӣ кардан аз бадиву зишткорӣ мебошад. Парҳезгорӣ дар асл моҳияти олии инсондӯстӣ дорад, зеро зиндагӣ кардан бо ризқи покиза, мурувват ва аз рӯи тавону имкон кӯмак кардан ба ниёзмандон, анҷом додани дигар амалҳои хайру савоб ва даҳҳо арзиши неки ахлоқӣ дар ин моҳи шариф барои рӯзадорон ҳатмӣ шуморида мешавад. Боз намудани дари саховату ҳиммат на ба хотири дарёфти мартабаву шӯҳрат миёни аҳли ҷомеа, балки ба хотири ризои Худованд аз хислатҳои дигари ин моҳи муборак мебошад. Шахсе ки дар ин моҳ як амали нек ё як кори хайру савобро анҷом медиҳад, монанди касест, ки 70 амали фарзиро дар ғайри ин моҳ анҷом додааст. Садақа ба ятимону маъюбон, оилаҳои бесаробону камбизоат ва дигар ниёзмандон яке аз амалҳои хайре мебошад, ки савоби бештари анҷом додани он маҳз дар моҳи шарифи Рамазон таъкид шудааст. Дар ин бобат паёмбари ислом фармудаанд: беҳтарин ва боарзиштарин садақа он аст, ки дар моҳи Рамазон анҷом гирад. Ҳикмати садақа аз назари иҷтимоӣ ҳамрозу ҳамнавои ҷомеа дар ғаму саодати он будан аст. Аз ин рӯ дар ин моҳи муборак ба ятимону маъюбон, муҳтоҷону дармондагон, оилаҳои камбизоат ва шахсони бесаробон дасти ёрӣ дароз кардан дар ободии кишвар ва ҳалли мушкилоти иҷтимоии мардум саҳм гузоштан бисёр муҳим мебошад. Масалан, бунёду таъмири муассисаҳои тиббӣ, мактабу кӯдакистонҳо, роҳу пулҳо, об баровардан ба маҳалли зисти ҳамдиёрон ё обод кардани манзили Зисти оилаҳои камбизоату муҳтоҷ нисбат ба ҳар амали таассубомез арзиши зиёди маънавиву иҷтимоӣ ва манфиату савоби бештар дорад. Фаромӯш набояд кард, ки моҳи Рамазон моҳи имтиҳони на фақат нерӯи ҷисмонӣ, сабру тамкин ва парҳез аз ғизо, балки озмоиши рӯҳу равон ва покизагии нияту амали инсон низ мебошад. Мо бояд ҳамеша ва хусусан дар моҳи шарифи Рамазон ба якдигар дасти ёрӣ дароз кунем ва хислатҳои неки инсониро риоя намоем. Дигар аз фазилатҳои бузурги ин моҳ аз он иборат аст, ки шахси мусулмон бояд аз хароҷоти бемавқеъ ва исрофкорӣ, ки боиси мушкилӣ дар рӯзгори худи ӯ мегардад, худдорӣ намояд. Зеро доир ба исрофкорӣ дар сураи Аърофи Қуръони Маҷид омадааст: бихӯреду бинӯшед ва исроф накунед, зеро Худованд исрофкоронро дӯст намедорад. Ҳамватанони азиз, моҳи шарифи Рамазон имсол ба оғози фасли баҳор ва мавсими кишту кор рост меояд. Баҳор фасли зиндашавии табиат ва оғози заҳмати созанда мебошад. Дини мубини ислом инсонҳоро ҳамеша ба заҳматкашӣ, касбу кор ва сайъу талош барои ризқу рӯзӣ даъват мекунад. Ҳар касе ки дар рӯзҳои моҳи мубораки Рамазон бо нияти пок заҳмат мекашад ва кишту кор мекунад, на танҳо ризқи худ ва аҳли оилаашро таъмин месозад, балки ба ҷомеа низ манфиати зиёд мерасонад. Ҳамчунин моро зарур аст, ки забони покиза ва муомилаи нек бо ҳамсояҳо, раҳму шавқат ба дардмандон, ғамхориву меҳрубонӣ ба калонсолон, ҳусни муошират бо аҳли хонадон ва наздикону пайвандон, мурувват бо дӯстону ҳамкорон, ҷавонмардиву олиҳимматӣ ва қадршиносиро рафтору кирдори ҳамарӯзаи зиндагии худ қарор диҳем. Дар шароити имрӯзаи ҷаҳон, ки ба инсоният буҳронҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву маърифатӣ таҳдид менамоянд, мо бояд арзишҳои миллӣ, фарҳангӣ ва эътиқодии худро ҳифз намоем. Мо бояд пеш аз ҳама моҳияти аслии фарҳанги исломиро дуруст дарк карда, онро аз ҳама гуна андешаҳои нодурусту хурофотӣ пок нигоҳ дорем ва дар роҳи тарбияи инсони комил истифода барем. Имрӯз вақте ки ҷаҳон бо таҳдидҳои гуногуни иттилоотӣ ва мафкуравӣ рӯбарӯ гардидааст, мо бояд дар доираи таълимоти воқеии исломӣ ва анъанаҳои неки миллӣ, инсондӯстӣ, таҳаммулгароӣ ва ваҳдату ҳамбастагиро тарғиб намуда, ба амалу андешаҳои хурофотӣ ва тафаккури ифротӣ роҳ надиҳ. Шаҳрвандони кишварро зарур аст, ки дар ин моҳи муборак ба ҳамдигар меҳрубон бошанд, ба эҳтиёҷмандон дасти ёрӣ дароз кунанд, сари ятимонро сила намоянд, бо хешу ақрабо, ҳамсояҳо, ёру дӯстон муносибати хуб дошта бошанд ва аз дилҳои худ кинаву адоватро дур намоянд. Мусулмони комил бояд ба ватану миллати худ содиқ, дар ҳифзи марзу буми он омода ва нангу номуси ватандорӣ дошта бошад ва дар ободонии сарзамини аҷдодии хеш саҳмгузор бошад. Зеро тибқи фармудаи пайғамбари ислом, муҳаббат ба ватан аз ҷумлаи имон аст. Дар оғози ин моҳи муборак ба мардуми шарифи Тоҷикистон пеш аз ҳама саломатӣ, сулҳу оромӣ, имони комил, хушбахтиву некрӯзӣ ва дар кору зиндагии ҳар фарди ҷомеа барору комёбиҳо орзу менамоям. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, ҳамватанони азиз. Рушди илму инноватсия, баланд бардоштани сифати таҳсилот бо назардошти таъмини шароити мусоид барои таълиму тарбия, омоданамоии омӯзгорони баландихтисос, нашри адабиёти нав ва татбиқи усули муосири таълиму тарбия аз ҷумлаи масъалаҳое буданд, ки имрӯз зимни баргузории Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. 28 феврал таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар кори маҷлис нахуст дар бораи стратегияи миллии арзёбии сифати таҳсилот дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2044 гузориши вазири маориф ва илми Тоҷикистон Раҳим Саидзода шунида шуд. Таъкид гардид, ки стратегияи миллӣ ба такмили раванди таълим равона шуда, ба таъмини сифати таҳсилот мусоидат мекунад ва барои иштирок дар арзёбии байналмилалии сифати таҳсилот замина мегузорад. Сифати таҳсилот бо дар назардошти таъмини шароити мусоид барои таълиму тарбия, иқтидори кадрӣ, адабиёти таълимӣ ба қобилияти зеҳнию физиологии тарбиятгирандагону хонандагон мутобиқ, воситаҳои таълимӣ, маводи методию аёнӣ, инчунин аз худкунии барномаҳои таълимию тарбиявии мувофиқ ба талаботи стандартҳои давлатии таҳсилот мавриди арзёбӣ қарор мегирад. Сарвари давлат супориш доданд, ки Вазорати маориф ва илм, идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои амалисозии стратегияи мазкур ва бартараф намудани камбудиҳои ҷиддии соҳа тадбирҳои мушаххас андешида, ҳамасола то 1 феврал ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот диҳанд. Сипас лоиҳаи созишнома миёни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳукумати Федератсияи Русия дар бораи таъсиси парки саноатӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ ва қабул шуд. Дар идомаи маҷлис барномаи солимгардонии маҳфузгоҳҳои партобҳои коркарди маъдани урандор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ва барномаи омӯзиши касбӣ ва бо кор таъмин намудани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда барои солҳои 2025-2030 муҳокима гардид. Гуфта шуд, ки мақсад аз таҳияи барномаи солимгардонии маҳфузгоҳҳои партобҳои коркарди маъдани урандор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ин идома додани корҳои зарурӣ, муайян намудани иншооти зарардида ва ба пуррагӣ безарар ва солимгардонидани мавзеъҳои аз истеҳсолоти коркарди уран зиёндида дар ҷумҳурӣ мебошад. Барномаи омӯзиши касбӣ ва бо кор таъмин намудани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда барои солҳои 2025-2030 бошад. Бо мақсади фароҳам овардани шароит ва муҳайё намудани имконият барои ба касб-омӯзию шуғл фаро гирифтани маҳкумшудагон ва шахсони аз адои ҷазо озодшуда таҳия гардидааст. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои босамар ва татбиқи амалии нақшаву барномаҳои номбурда ба вазорату идораҳои дахлдор дастуру супоришҳо доданд. Дар фароварди маҷлис сарвари давлат доир ба рушди бахшҳои гуногуни соҳаи саноат, аз ҷумла саноати кӯҳӣ, насоҷӣ, афзун намудани коркарди ватании канданиҳои фоиданок ва маҳсулоти кишоварзӣ, бо роҳи зиёд кардани иқтидорҳои иловагии тавлиди нерӯи барқ, аз ҷумла аз манбаъҳои нерӯи сабз, таъмин намудани истиқлоли энергетикӣ ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. Ҳамчунин вобаста ба иҷрои масъалаҳои маҷлиси навбатии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дастурҳои қаблии роҳбари давлат, амалисозии нишондодҳои паёми президенти кишвара ба Маҷлиси Олӣ, омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи сазовори ҷашни байналмилалии Наврӯз ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ дастуру супоришҳо дода шуд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе мулоқоти раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода бо нозироне, ки ба сифати мушоҳидони байналмилалӣ дар интихоботи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок менамоянд, баргузор гардид. Гузориши хабарнигорони мо. Имрӯз дар шаҳри Душанбе раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёрзода, роҳбари ҳайати созмони ҳамкории Шанхай Пяо Ян Фан, раиси Шӯрои Олии интихоботии Туркия Энер Аҳмед ва раиси комиссияи марказии интихоботи Беларус Игор Карпенко, ки ба сифати мушоҳиди байналмилалӣ дар интихоботи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади мушоҳидаи раванди интихобот ва гузаронидани он дар шароити шаффоф ва ошкоро ба Тоҷикистон ворид гардиданд, мулоқот намуд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо бо зикри қаноатмандӣ аз сатҳи баланди ҳамкориҳо дар байни ин кишварҳо қайд намуданд, ки сафари ҳайати мушоҳидони байналмилалӣ ба Тоҷикистон марҳалаи навро дар таҳкими робитаҳои манфиатбахши мақомоти интихоботии кишварҳо оғоз бахшида, барои равнақ афзудани муносибатҳои ҳасана ва дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ роҳро ҳамвор хоҳад кард. Ҳамчунин аз ҷониби роҳбарони ҳайатҳо таъкид гардид, ки ширкати теъдоди зиёди мушоҳидони байналмилалӣ дар интихоботи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон далели нуфузи эътибори Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ва таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба низоми интихоботи кишвар ба шумор рафта, барои табодули таҷрибаҳо заминаи муносибро фароҳам меоварад. Ҷонибҳо изҳор доштанд, ки густариш ва таҳкими ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар масири интихобот барои ҳамаи ҷонибҳо дорои аҳамияти хос дошта, имкониятҳои навро барои пешбурди робитаҳои тарафайн муҳайё менамояд. Мы приехали сейчас в качестве международных наблюдателей в Таджикистан, уже ознакомились с той подготовительной работой, которая была проведена по подготовке выборов. Мы хотим отметить высокий уровень вот этой готовности, методических материалов, которые подготовлены. Мы отмечаем высокий уровень той работы, которая была проведена по обучению организаторов выборов. И надеемся, что выборы пройдут в интересах таджикского государства и таджикского народа. Тағйирёбии иқлим ва мушкилоти ҷаҳонӣ марбут ба пиряхҳо ва об ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст. Бартараф намудани ин мушкилот зиёда аз 13 сола мешавад, ки дар меҳвари сиёсати президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва дар ин самт Тоҷикистон ташаббускори 5 иқдоми сатҳи ҷаҳонист. Ҳалли саривақтии масоили марбут ба пиряхҳо ва обу иқлим аз робитаи устувори дастаҷамъона ва саривақтии ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста аст. Шарҳи Юсуф Ғанизода. Ташаббусҳои беназир, ҳифзи пиряхҳо, ҳалли масоили ҷаҳонии обу иқлим, ҳадафу барномаҳои мушаххас ва тарҳрезии нақшаҳои бузург ба хотири ояндаи босаодати башар. 5 ташаббуси таърихии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳалли мушкилоти ҷаҳонии об ва дигаргуншавии иқлим, ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамбастагӣ ва ҳамраҳии пайваста даъват менамояд, имрӯз аз ҷониби олимону донишмандони бузургтарин марказҳои илмии ҷаҳон мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор дошта, дар асоси онҳо нақшаҳои мукаммал рӯи кор омадаанд ва татбиқи босамари онҳо барои пешгирӣ аз обшавии пиряхҳои хурду бузург ва хатари тағйирёбии босуръати иқлим замина мегузоранд. Биёбоншавӣ, хушксолӣ, сар задани офатҳои табиӣ падидаҳои манфии дигаргуншавии иқлим буда, дар ҳоли пешгирӣ нашудан оқибатҳои боз ҳам нигаронкунандаеро дар пай доранд. Норасоии оби нӯшиданӣ аз ҷумлаи мушкилоти умдаи бештари давлатҳои рӯи дунёст ва имрӯз зиёда аз 2 миллиард аҳолии сайёраи замин ба ин далел обҳои ифлос менӯшанд, ки омили асосии сар задани бемориҳои сироятӣ гардидааст. Бо дарки ҳалли саривақтии ин мушкилоти ҷаҳонӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбари Созмони Милали Муттаҳид ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамкории устувору бенуқсон дар роҳи пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо, таҳдиди тағйирёбии иқлим ва бартараф намудани мушкили марбут ба об даъват менамоянд ва иҷрои ин ҳадафҳоро дар заминаи рушди устувор муҳим арзёбӣ мекунанд. Бо зиёд шудани афзоиши босуръати аҳолӣ бисёр захираҳои обӣ аз байн рафта истодаанд ва инчунин дар ин раванд бо таъсири тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ бисёр пиряхҳои ҳам пиряхҳои кӯҳӣ, ҳам пиряхҳои уқёнусӣ ва ҳам пиряхҳои материкӣ аз байн рафта истодаанд. Бинобар ин ин ба он оварда мерасонад, ки бисёр давлатҳое ки давлатҳои экваторӣ аз ҳифзи захираҳои обӣ маҳрум монданд ва аз захираҳои обҳои ошомиданӣ танқисӣ мекашанд. Бо таъсири тағйирёбии иқлим таи солҳои охир сатҳи оби уқёнуси ҷаҳонӣ баланд шуда истодааст ва ин ба он оварда мерасонад, ки баъзе минтақаҳои аҳолинишин, ки дар ҷазираҳо ва дар минтақаҳои пасти сатҳи уқёнусӣ қарор доранд, аз байн рафта истодаанд. Бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон ва ҳамовозии дигар давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. Дар Тоҷикистон таи солҳои охир якчанд маротиба конференсҳои сатҳи байналмилалӣ марбут ба обу иқлим гузашта истодааст ва дар соли ҷорӣ низ моҳи май низ як конференси байналмилалии сатҳи баланд вобаста ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. Тоҷикистонро аллакай имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун як кишвари ташаббускор дар ҳалли масъалаҳои марбут ба обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо дар асоси ташаббусҳои пайдарпайи ҷаноби олӣ шинохтааст ва Тоҷикистон худ як ташкилкунандаи ташаббусҳо дар масири ҳифзи захираҳои обӣ мебошад ва ҷомеаи ҷаҳонӣ ташаббусҳои оламшумули ҷониби Тоҷикистонро ба хубӣ дарк кардааст ва дастгирӣ ҳам менамояд. Моҳи майи соли 2025 пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мегардад, ки ташаббускори он Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд. Дар ҳошияи баргузории ин конфронси сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст, ки дар қалби Тоҷикистони соҳибистиқлол боз барномаву консепсияҳои нав қабул гарданд ва барои ҳифзи пиряхҳо, обшавӣ бо суръати ин сарвати табиӣ ва манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ нақшаҳои амалӣ андешида шаванд. Ҳифзи пиряхҳо ва самараноку оқилона истифода бурдани захираҳои об масъулияти ҳар сокини сайёраи замин буда, ҳамкории дастҷамъона ва иқдомҳои саривақтиро тақозо мекунанд. Танҳо дар ҳамин сурат имкон аст, ки хатару таҳдиди тағйирёбӣ бо суръати иқлим кам гардад ва аҳли башар аз истифодаи обҳои тоза баҳравар бошанд. Дар шаҳри Хуҷанд ҷаласаи навбатии сайёри Шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон якҷо бо шӯроҳои ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд баргузор гардид, ки дар он оид ба мавзӯи амнияти иттилоотӣ аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ, усулҳо ва роҳҳои таъмини он маърузаҳо пешниҳод гардид. Гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. Дар кохи Суғдиёни шаҳри Хуҷанд ҷаласаи навбатии сайёри Шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон доир гардид, ки дар он масъулин ва аъзои Шӯрои ҷамъиятии шаҳрҳои Хуҷанд, Истаравшан, Исфара, Конибодом, ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Кӯҳистони Мастчоҳ, Спитамин ва Ҷаббор Расулов ширкат карданд. Мавзӯи меҳварии ҷаласа амнияти иттилоотӣ аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ, усулҳо ва роҳҳои таъмини он буд, ки дар он ширкаткунандагон аз вазорату кумитаҳои ҷумҳуриявӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, роҳбарону омӯзгорони донишгоҳу муассисаҳо, фаъолони шаҳрвандӣ иштирок карда, вобаста ба як қатор масъалаҳои ҷомеа, Сатҳи фаъолият, маърифати истифодабарии техникаҳои иттилоотию иртиботии ҷаҳони муосир, хусусан шабакаҳои иҷтимоӣ, таълиму тарбияи фарзанд ва роҳнамоии ҷавонон ба омӯзиши донишҳои замон, техникаву технология, пешгирӣ аз таблиғи ақидаҳои нодурусти гурӯҳҳои ифротию иртиҷоӣ дар ҷомеа тавассути воситаҳои техникии муосир, тақвият бахшидани раванди фаъолияти мақомоти давлатӣ, сомонаҳои расмӣ, тарғиби пешрафту навовариҳо, пешниҳоди иттилои саривақтӣ, дақиқу ба ҷомеа манфиатовар дар сомонаҳо ва саҳифаҳои расмӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳамаи дигар масъалаҳои марбут ба рушди ҷомеа дар давраи нави пешрафти техникаву технология мавриди назар қарор гирифт. Дар ҷаласа намояндагони вазорату кумитаҳо натиҷаи таҳқиқ, омӯзиши вазъи ҷомеа, таҳлилу хулосаҳо, фаъолияти гурӯҳҳои иртиҷоиро, ки тариқи технологияи навин иттилои носаҳеҳ ва ҷомеа зарароварро бо роҳу воситаҳои гуногун пахш менамоянд, бо овардани мисолҳо аз нооромиҳо дар як қатор кишварҳо, зарари он ба давлат ва халқи он, поин рафтани сатҳи иқтисодӣ, хатари аз байн рафтани кишварҳо намуна оварда таъкид доштанд, ки баҳри пешгирӣ аз омилҳои ба амнияти миллату давлат зараровар, таъмини ҳаёти осудаи халқи кишвар ва ноил шудан ба ҳадафҳои рушди бештари мамлакат, вазифаи ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти амалисозии ҳадафҳои нек калон буда, зарур шуморида шуд, ки шӯрои ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳо, аъзои он дар маҳалҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ, истифодаи босамари технологияи навинро тақвият бахшанд. Яке аз масъалаҳои муҳиму мубрами доғи рӯзе, ки имрӯз фарогири на танҳо Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки фарогири тамоми давлатҳои ҷаҳон аст, амнияти иттилоотӣ аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ, усулҳо ва роҳҳои таъмини он баргузор гардид. Масъалаҳое, ки дар ин мавзӯъ вуҷуд дорад, яъне як ҳисоботҳо ва баррасиҳои пешниҳодҳои бисёр насб карданд ва тавсияҳо низ гардиданд, ки дар ин масъала мо бояд бисёр ҳушёру зирак бошем ва ба таълиму тарбияи наврасон ва маърифати баланди истифодабарии техникаҳои иттилоотию иртиботии ҷаҳони муосир, хусусан яъне ки шабакаҳои иҷтимоӣ, мо бояд бисёр ҳушёру зирак бошем. Дар баробари он манфиатҳое, ки техникаҳои иттилоотию иртиботӣ ба ҷамъият дорад, дар баробари ин хавфу хатарҳои зиёд дорад, хавфи хатари сиёсӣ дорад, иқтисодӣ дорад, амниятӣ дорад, дар саноатӣ дорад, ки ҳама роҳбариятҳои ин сохторҳои марбута даъват шуда буданд, онҳо фикру андешаҳои худашонро баён карданд. Ёдовар мешавем, ки Шӯрои ҷамъиятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоҳангсози фаъолияти ташкилоти ҷамъиятии ҷомеаи шаҳрвандӣ бо мақомоти марбутии давлатӣ буда, масъалаву муаммоҳои мавҷудии ҷомеа, пешниҳодҳои ирсолгардида дар якҷоягӣ ҳамоҳангӣ бо сохторҳои марбутии давлатӣ ҳаллу фасл карда мешавад. Ҷаласаи навбатӣ амнияти иттилоотӣ аз нигоҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ, усулҳо ва роҳҳои таъмини он, ки дар шаҳри Хуҷанд доир шуд, ширкаткунандагон ҳамин масъалаву мушкилоти вобаста ба амнияти иттилоотӣ, усулҳо, пешниҳодҳо ва роҳу воситаҳои минбаъдии фаъолияти якҷоя, пешниҳоди ирсолшуда аз ҷониби аъзои шӯро, ҷомеаи шаҳрвандиро таҳлил карда, қарори дахлдор қабул намуданд. Дар вилояти Хатлон ҷаласаи Шӯрои мутобиқсозии методии таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон доир гардид, ки дар он роҳбарияти вилоят, аъзоёни шӯро ва раисони шаҳру ноҳияҳо иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки Шӯрои мутобиқсозии методии таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон дар давраи фаъолият бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, бедор намудани ҳисси ватандӯстию арҷгузорӣ ба таъриху тамаддун ва гиромидошти истиқлолу озодӣ дар замири сокинон, хоса ҷавонону тадбирҳои заруриро амалӣ намудааст. Хусусан оид ба пешгирӣ аз ҳар гуна зуҳуроти номатлуб, таълимоти ғайриқонунии динӣ, шомилшавӣ ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифротӣ дар муассисаҳои таълимӣ, донишгоҳи донишкада ва байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро бо усули мактаб ба мактаб ва хона ба хона пурзур намудааст. Дар идома доир ба амалишавии барномаи Шӯрои мутобиқсозии методии таълиму тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон дар вилояти Хатлон изҳори назар карда шуд. Дар ҳошияи баргузории интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар шаҳри Хоруғ таҳти унвони Рӯзи интихобкунандаи ҷавон ҳамоиш баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур зиёда аз 150 нафар ҷавонон, ки бори аввал дар интихобот иштирок менамоянд, ширкат варзиданд. Гузориши хабарнигорони мо. Интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи муҳими сиёсӣ буда, иштироки шаҳрвандон дар он ҳатмӣ мебошад. Рӯзи интихобкунандаи ҷавон таҳти чунин унвон дар участкаи интихоботии Кичордив рақами 11, ки дар бинои театри мусиқии мазҳакавии шаҳри Хоруғ ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хоруғ ҷойгир аст, ҳамоиш баргузор гардид. Ҷавонони вилоят бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва ҳисси баланди ватандӯстӣ дар аксия иштирок намуда, доир ба тарзу усули овоздиҳӣ барои худ маълумот гирифт. Масъулони участка ва намояндагони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят ба ҷавонон тамоми нозукиҳои ин маъракаи муҳими сиёсиро фаҳмонда, аз онҳо тарзи дурусти овоздиҳӣ ва интихоби вакили арзандаро талаб намуданд. Зикр гардид, ки овоздиҳӣ дар интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ озодона ва пинҳонӣ мебошад. Шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар рӯзи интихобот синнашон ба 18 расидааст, қатъи назар аз миллат, нажод, забон, таҳсил ва соҳибият ба молу мулк, ҳуқуқи интихоб кардан ва интихоб шуданро доранд. Ҷавонони вилоят маълумотро дар бораи интихобот, кабинаҳои овоздиҳӣ, қутиҳои овоздиҳӣ ва дигар талаботи муҳимро вобаста ба интихобот пайдо намуда, дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ бо дарки баланди хештаншиносӣ иштирок менамоянд. Интихобот санаи 2 марти соли равон баргузор гардида, ҷавонон бо маълумоти кофӣ вобаста ба ин чорабинии муҳим ба тарафдории номзади арзанда овоз хоҳанд дод. Барои дар сатҳи баланд баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар ноҳияи Данғара 65 участкаи интихоботӣ ташкил гардидааст, ки ҳамаи он дорои шароити мусоид мебошад. Гузориши Зоҳиршоҳи Тақвимурод. То рӯзи баргузории интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ як рӯз боқӣ мондааст. Бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ноҳияи Данғара ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ пурра омода мебошанд. Аз рӯи маълумот то имрӯз 133 500 нафар интихобкунанда дар ҳудуди ноҳияи Данғара ва қисман шаҳри Норак ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин зиёда аз 3000 нафар бори аввал дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок менамоянд. Дар ноҳияи Данғара барои интихобкунандагон ҳавзаи якмандатаи интихоботии Данғара 36, се ҳавза барои интихоби вакили Маҷлиси вакилони халқи вилояти Хатлон, 40 ҳавзаи интихоботии вакилони Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Данғара ва 82 участкаи интихоботӣ бо инобати шаҳри Норак ташкил гардидааст, ки ҳамаи онҳо дорои шароити мусоиди хизматрасонӣ буда, барои дар сатҳи баланд гузаронидани интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. Дар участкаҳои интихоботии ноҳияи Данғара барои тамоми қишри ҷомеа, аз ҷумла шахсони имконияташон маҳдуд ва беморон, ҳуҷраҳои мусоиди овоздиҳӣ, хонаи модару кӯдак ва ҳуҷраи ёрии тиббӣ ташкил гардидааст. Аз ҷониби ҳавзаи интихоботии рақами 36 ба участкаи мо тамоми он лавозимоти зарурие, ки барои пеш бурдани фаъолияти интихобот лозим аст, дастрас гардидааст. Мо имрӯз, аъзоёни участкаи интихоботӣ, тамоми кӯшишу ғайрати худро ба он сарф карда истодаем, ки интихобот тибқи талаботи қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихобот баргузор гардад. Зиёда аз 3000 сокини ноҳияи Данғара ва қисман шаҳри Норак бори аввал дар интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ иштирок менамоянд. Барои иштироки фаъолонаи ҷавонон дар интихобот ва ба таври муфассал бохабар намудани онҳо дар участкаҳои интихоботии рақами 1, 2 ва 3 аз ҷониби масъулони маркази интихобот аксияи интихобкунандагони ҷавон доир карда шуд, ки дар он ҷавонони фаъол иштирок намуданд. Гурӯҳи волонтёрон омода карда шудаанд, ки бо аввалин интихобкунандагони участкаи мазкур корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, оид ба тартиби гузаронидан, тартиби иштирок, тартиби овоздиҳӣ ба онҳо маълумотҳои муфассал пешниҳод намуда истодаанд, ки ин яке аз роҳҳои шаффофу дуруст ва дар шакли олӣ гузаштани интихобот мебошад. Дар участкаи интихоботии рақами 1-и ноҳияи Данғара 1968 нафар интихобкунанда ба қайд гирифта шуданд, ки аз ин теъдод 1025 нафарашонро занон ва 943 нафарашонро мардон ташкил медиҳанд. Ман аз он хурсандам, ки бори аввал иштирок мекунам ва инчунин барои ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ин имконияти хубе аст. Иштироки фаъолонаи ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ саҳми худ дар рушди минбаъдаи ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии кишвар мебошад. Участкаи интихоботии мо барои гузаронидани интихобот пурра омода гардидааст. Дар участкаи интихоботӣ хонаи модару кӯдак, бунгоҳи тиббӣ ба пуррагӣ омода аст. Дар участкаи интихоботии рақами 3 78 нафар бори аввал овоздиҳандагон ҳастанд. Интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар асоси қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 5 сол як маротиба доир шуда, иштироки шаҳрвандон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ аҳамияти бузурги иҷтимоиву иқтисодӣ дорад. Зеро сокинон бо истифода аз ин имконият номзадеро барои 5 соли оянда интихоб менамоянд, ки дар пешрафт ва шукуфоии диёри хеш саҳмгузор бошад. Зоиршоҳи Тағоимурод, Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. Барои дар сатҳи баланд ва шаффофу демократӣ баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, ҳавза ва ҳамаи участкаҳои интихоботӣ дар ноҳияи Айнии вилояти Суғд пурра омода карда шуда, барои интихобкунандагон шароити лозима муҳайё гардидааст. Доир ба омодагиҳо ҷиҳати баргузории интихоботи вакилони халқ ҳамкорамон Маъруф Назарзода аз ноҳияи Айнӣ гузориш медиҳад. Насби шиёру овезаҳои тарғиботӣ, дастрас намудани хабарномаҳо ба интихобкунандагон, омода кардани кабина ва қутиҳои овоздиҳӣ, ҳуҷраҳои модару кӯдак, гузаргоҳҳои махсус барои нафарони имконияташон маҳдуд аз ҷумлаи корҳои омодагӣ барои дар сатҳи баланд ва шаффофу демократӣ баргузор намудани маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар ҳудуди ноҳияи Айнии вилояти Суғд мебошад. Дар ноҳия тамоми участкаҳои интихоботӣ барои дар сатҳи баланд баргузор намудани интихобот тибқи талабот ва қонунгузории соҳа пурра омода карда шудааст. Тамоми мардуми сарбаланди ноҳияи Айнӣ ба ин чорабинии хеле муҳими сиёсӣ тайёрии ҳамаҷониб мебинанд. Аз ҷумла аъзоёни участкии мо барои гузарондани дар сатҳи баланди интихоботи мазкур тамоми шароитҳоро фароҳам оварданд. Аз ҷумла ҳуҷраҳои овоздиҳӣ, қуттиҳои овозпартоӣ ва инчунин тамоми сокинони маҳал бо хабарномаҳо дастрас шуданд. Ин интихобот дар участки мо дар сатҳи баланд мегузарад. 2 марти соли равон дар мамлакат интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ баргузор мегардад. Корҳои ташвиқотӣ, муаррифии барномаҳои пеш аз интихоботии ҳизбҳои сиёсӣ ва номзадҳо ба вакилии Маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ, фароҳам намудани шароит дар тамоми участкаҳои интихоботӣ дар ноҳияи Айнӣ аз он шаҳодат медиҳад, ки интихобот дар сатҳи баланд, шаффофу демократӣ ва дар доираи талаботи санадҳои меъёриву ҳуқуқии соҳа баргузор мегардад. Тавре ба ҳамагон маълум аст, 2 март дар Тоҷикистон интихоботи вакилони халқ баргузор мешавад. Дар ноҳияи Айнӣ вилояти Суғд тамоми участкаҳои интихоботӣ ба таври зарурӣ омода карда шуданд. Тамоми сокинони сарбаланди ноҳияи Айнӣ омода ҳастанд, ки дар ин маъракаи сиёсӣ фаъолона иштирок намоянд. Бо мақсади дар сатҳи зарурӣ баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон омодагиҳо хуб ба роҳ монда шудааст. Дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аксияи рӯзи интихобкунандаи ҷавон роҳандозӣ гардид. Гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад. Дар марҳилаи омодагӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо комиссияҳои интихоботӣ барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, махсусан ҷавонон ва интихобкунандагони аввалин корҳои фаҳмонидадиҳиро бештар ба роҳ монда, тавассути васеъ гардонидани маъракаҳои иттилоотӣ шаҳрвандон бо тартиби овоздиҳӣ, ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои интихоботии худ шинос мегарданд. Дар давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бори аввал дар баргузории интихоботи вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ бо ҷалби доираи васеи насли ҷавон, ки бори аввал ҳамчун интихобкунанда дар ин маъракаи сиёсӣ ширкат менамоянд, дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат, бахусус вилояти Хатлон, аксияи рӯзи интихобкунандаи ҷавон доир гардид. Аз рӯйхати умумии интихобкунандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, ки 1 837 442 нафарро ташкил менамояд, 80 ҳазор нафари он ҷавононе мебошанд, ки бори аввал дар интихобот рай медиҳанд. Сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумати Тоҷикистон ва фазои орому осоиштае, ки барои насли имрӯзи ҷомеа таъмин гардидааст, месазад, ки ҳар як фарди меҳан бо ифтихор аз ватану ватандорӣ ва шукргузорӣ аз ин неъмати беҳамто, ки истиқлолияту ваҳдат аст, дар маъракаҳои муҳими сиёсӣ ва чорабиниҳои фарҳангию варзишию сиёсӣ иштироки фаъолона намояд. Боиси ифтихор аст, ки бори аввал дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рӯзи интихобкунандаи ҷавон дар кишвар, бахусус дар вилояти Хатлон, бо як тантанаи хос бо иштироки ҷавононе, ки бори аввал дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ иштирок мекунанд, баргузор гардид. Воқеан ҳам ин нишон дод, ки ҷавонон қишри ояндасози ҷомеа дар демократикунонии кишвар ва рушду нумӯи ҷомеа, интихоби арзанда аз номзадҳо иштирок намоянд ва мавқеи худро ҳамчун як шаҳрванди комилҳуқуқи ҷомеа дар ин гуна маъракаҳо гузоранд. Ман шукрона аз он мекунам, ки дар чунин ватани ободу зебо зиндагӣ ва умр ба сар мебарам ва ман бори аввал аст, ки дар интихобот иштирок меварзам ва ман кӯшиш менамоям, ки барои шахси арзанда овоз диҳам. Мо аз участкаҳои интихобот назар кардем ва ба мо чӣ тарз гузарондани интихоботро ба мо фаҳмондадиҳӣ карданд ва кӯшиш мекунем, ки рӯзи интихобот фаъолона иштирок варзем. Ман бори аввал аст, ки дар ин интихобот иштирок меварзам ва боиси ифтихори ман аст ва ба мо ин маъракаи сиёсӣ фаҳмондадиҳӣ карданд, ки ва бояд мо чӣ гуна иштирок намоем. Кӯшиш менамоем, ки дар ин маъракаи аз пеш истода фаъолона иштирок намоем ва кӯшиш менамоем, ки масъулияти шаҳрвандии худро иҷро намоем. Мо як гурӯҳ ҷавонон аз участкаи интихобот дидан намудем. Мо ба худ маълумоти лозимаро гирифтем. Рӯзи интихобот метавонем ба номзади арзандаи худ овоз диҳем. Интихобот яке аз рукнҳои асосии давлатдории демократӣ маҳсуб ёфта, иштироки фаъоли шаҳрвандон дар он нишонаи масъулиятшиносӣ ва шуъури баланди ҳуқуқии аҳли ҷомеа мебошад, зеро ҳар як интихобкунанда бо овози худ дар ташаккули ояндаи Тоҷикистон саҳм мегузорад. Дар ноҳияи Деваштич дар ҳошияи баргузории интихоботи даъвати нави вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ аксияи рӯзи интихобкунандаи ҷавон доир гардид. Гузориши Мазбут Бобозода. Бо таъбири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷавонон нерӯи пешбарандаи ҷамъият ва насли ояндасози мамлакат ба шумор мераванд. Имрӯз 70% шаҳрвандони Тоҷикистони хуршедиро ҷавонони 18сола ва аз он боло ташкил медиҳанд, ки қувваи бузург дар амалисозии нақшаву барномаҳои минбаъдаи истиқлолияти давлатӣ шинохта шудаанд. Дар интихоботи навбатии вакилон ба маҷлисҳои намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, ки рӯзи 2 марти соли равон доир мегардад, ҳазорҳо нафар ҷавонони синнашон ба 18 расида маротибаи аввал ба хотири сулҳу субот, рушди минбаъдаи соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва амалисозии дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат оғоз хоҳанд дод. Ман имрӯз ба синни 18 расидаму хушбахттарин инсонам. Ман барои ояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои ояндаи ҷавонони даврони соҳибистиқлол, барои соҳибистиқлолии ватанам, барои амалишавӣ дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон овоз медиҳам. Бо мақсади дар сатҳи баланди сиёсию иҷтимоӣ ва таъмини ширкати фаъолонаи ҷавононе, ки рӯзи интихобот ба синни 18 мерасанду нахустин маротиба ба участкаҳои интихоботӣ барои овоздиҳӣ меоянд, тибқи дастури Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Комиссияи ҷумҳуриявии интихобот ва райпурсӣ, имрӯз бо ибтикори бахши ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич чорабинии омӯзишӣ таҳти унвони рӯзи интихобкунанда интихобкунандаи ҷавон доир гардид. Дар ҳамоиш таъкид карда шуд, ки дар ноҳия ҳавзаи якмандатии Деваштич рақами 24 таъсис дода, дар он 82 участкаи интихобот ташкил ва ба ҳамаи 161356 нафар интихобкунандагон хабарнома дастрас гардидааст. Хурсандибахш аст, ки наздики 60% интихобкунандагони ноҳияро ҷавонон ташкил медиҳанд ва ҷиҳати ҷалби ҷавононе, ки рӯзи интихобот ба синни 18 солагӣ мерасанду нахустин маротиба дар интихобот ширкат меварзанд, дар ҳамаи ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ шароитҳои муфид муҳайё карда шудааст. Имрӯз дар асоси нақша чорабиниҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон якҷоягӣ бо Кумитаи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати шаффофу озодона ва бо роҳи демократӣ баргузор намудани маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи Маҷлиси вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вакилони Маҷлиси вакилони маҳаллии вакилони халқ бо интихобкунандагони ҷавон баргузор гардид. Мазбут Бобозода, Фирдавс Умаров, Орзу Маъруфов, ноҳияи Деваштич, Ахбор. Ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бохтар корҳои созандагӣ вусъат дода мешаванд. Бунёди иншооти таъиноти гуногун бо саҳми соҳибкорону сокинони шаҳр идома дошта, сатҳи хизматрасонии соҳаҳои иҷтимоӣ рӯз аз рӯз беҳтар гардонида мешавад. Гузориши ҳамкорони мо. Истиқлолият рамзи озодӣ, ифтихор аз ватану ватандӯстӣ, бузургтарин имконияти давлатсозиву давлатдории мустақил, илҳомбахши азму талошҳои созанда ба хотири таъмин намудани рушди давлат, ободии ватан, зиндагии осоиштаи мардуми Тоҷикистон ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони мамлакат мебошад. Маҳз самараи истиқлолияти давлатӣ буд, ки давоми якчанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди ҳазорҳо иншооти гуногунтаъинот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоию истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ баҳри беҳдошти сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат намуда истодааст. Дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтан аз ҷашни пурифтихори миллӣ, 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Бохтар корҳои ободкориву созандагӣ вусъати тоза дорад. Бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу осоиштаи ватан, мо сокинони шаҳри Бохтар ифтихор аз он дорем, ки дар як муддати кӯтоҳ шаҳри Бохтар рӯз аз рӯз ободу зебо гашта истодааст. Ҷавобан ба ҳама ғамхориҳои рӯзафзуни Пешвои муаззами миллат ва масъулини шаҳри Бохтар, мо сокинонро месазад, ки дар тоза нигоҳ доштани шаҳри худ ва ободу зебо гаштани он саҳми худро гузорем. Сокинони шаҳр дар заминаи сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти ҳукумати кишвар дар як давраи кӯтоҳ ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. Ин аст, ки сол то сол ҳаҷми даромади буҷети маҳаллӣ дар шаҳри Бохтар афзун гардида, аз ин ҳисоб нақшаҳои нави рушд роҳандозӣ ва марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. Дар ин раванд шаҳри Бохтар низ бо қомат афрохтани иншооти гуногуни маишию хизматрасонӣ симои худро ба куллӣ дигар карда, ба макони ободу зебои диёр табдил ёфтааст. Зикр кардан ба маврид аст, ки донишманд ба воя расонидани насли наврасу ҷавон асоси пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад. Дар ин самт масъулин ба соҳаи маориф диққати ҳамаҷониба равона намуда, баҳри боз ҳам беҳтару хубтар намудани шароити таълиму тадрис чораҳои зарурӣ меандешанд. Айни ҳол дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 шаҳри Бохтар бинои иловагӣ аз чор ошхона ва таҳхона дорои 33 синфхона сохта, ба наздикӣ ба истифода дода мешавад. Бо ба истифода додани ин бинои хуштарҳу замонавӣ дар муассисаи мо пурра мушкилоти ҷойи нишаст бартараф соза, мо озодона барои насли наврас дарс мегӯем. Бо маблағгузории ҳукумати мамлакат, инчунин аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ ва бо саҳми соҳибкорони бонангу номуси ин диёр як зумра муассисаҳои таълимӣ аз навсозӣ гардида, синфхонаҳои иловагӣ барои бартараф намудани мушкилоти ҷойи нишаст ба истифода дода шуда, ин раванд бо мароми хос идома дорад. Шаҳри Бохтар дар масири рушд. Имрӯзҳо бо истифода аз имкониятҳои мавҷудаи шаҳрдорӣ дар ҳудуди шаҳр корҳои ободкориву созандагӣ бо мароми хос идома дорад. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 300 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то ин дам 60% нақша амалӣ гардидааст. Масъулин ният доранд, ки то вақти муайяншуда боқимонда иншоотҳои ба нақша гирифташударо бо сифати баланд мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. Сокинон ҳамаи ин пешрафту ободониро аз фазои осоиштаи ватани азиз, татбиқи сиёсати бобарори Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пойдориву таҳкими истиқлоли давлатӣ арзёбӣ карда, аҳлона пайи кору фаъолият ва боз ҳам беҳтару ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити кору рӯзгори худ талош менамоянд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, Ахбор. Ҷамоати деҳоти Ёрии шаҳри Панҷакент яке аз калонтарин ҷамоатҳои шаҳр ба ҳисоб меравад. Имрӯзҳо дар ҳудуди ҷамоати мазкур раванди созандагиҳо вусъат дошта, дар баробари бунёди иншооти гуногун ҳамчунин ба масъалаи кабудизоркунии маҳал низ таваҷҷӯҳи хос равона гардидааст. Гузориши Далери Бозор ва Зарҳони Неъматулло. Дар ҷамоати деҳоти Ёрии шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ҷалби соҳибкорон ва дар умум саҳми тамоми сокинон корҳои ободонӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат меёбад. Имрӯзҳо дар зиёда аз 15 иншооти таъиноти гуногун корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. Бо мақсади беҳтар намудани шароити кории кормандони ҷамоат, имрӯзҳо корҳои таъмирӣ дар бинои маъмурии ҷамоати деҳоти Ёрӣ идома доранд. Тибқи нақша дар ин раванд тамоми ҳуҷраҳои кории кормандон таъмир гардида, ҳамчунин намои беруна ва гирду атрофи бино низ зебову назаррабо гардонида мешавад. Дар ҷамоати мазкур ду муассисаи томактабӣ фаъолият мекунанд, ки дар якҷоягӣ имкони ба тарбия фаро гирифтани то 300 кӯдакро доро мебошанд. Бо мақсади беҳтар намудани шароити машғулиятгузарониҳои кӯдакон, имрӯзҳо дар кӯдакистони хусусии Барно корҳои таъмирӣ рафта истодааст. Ин кӯдакистон, ки имкон дорад то 100 кӯдакро ба тарбия фаро гирад, аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардидааст ва ҳамин гуна боз таъмиру навсозӣ гардонида мешавад. Ҳамчунин бо иқдоми ин соҳибкор дар боми бинои кӯдакистон панелҳои офтобӣ насб гардида, он бо системаи гармидиҳии мутамарказ таъмин гардонида мешавад. Яъне аз ин пас ин кӯдакистон бо гармиву рӯшноии худӣ таъмин карда мешавад, ки ин ба беҳтар гардидани фаъолияти минбаъдаи он мусоидат мекунад. Инҷо корҳои рангуборкунӣ, насб кардани панелҳои офтобӣ барои бо барқ таъмин намудани кӯдакистон, дастгоҳҳои гармидиҳӣ, ки аз Федератсияи Русия оварда ва ҳоло корҳои васл насб он идома дорад ва дар оянда мо умед дорем, ки солиёни зиёд баҳри дар бар гирифтани таълиму тарбияи насли наврас кӯдакон як бисёр иқдоми зарурӣ ва муваффақ аст ва дар умум дар маҷмӯъ дар ин кӯдакистон ҳоло корҳои аз навсозӣ, ободсозӣ ба маблағи зиёда аз 100 000 сомонӣ масраф гашта истодааст. Тибқи иттилоъ, имрӯзҳо пойгоҳи обкашии Ёрӣ, ки имкони то 2000 гектар заминро бо оби полезӣ таъмин намуданро доро мебошад, ба мавсими нав омода мешавад. Дар ин ҷо низ мутахассисон аз пайи кор буданд, ният доранд то бо дуруст барои омодани корҳо дар мавсими нав кишоварзонро бемушкилӣ бо оби полезӣ таъмин намоянд. Ҳамчунин сокинони ин ҷамоат, ки бештар ба кишоварзӣ аз ҷумла боғдорию зироаткорӣ машғул мебошанд, имрӯзҳо деҳқонони пешқадам заминҳои боғоти худро ба шаклдарорӣ намуда, бехи ниҳолонро нарм намуданд ва дар ин самт корҳо идома дошта, дар анборҳои сокинони зиёд захираи зарурии картошка низ мавҷуд мебошад. Бо мақсади амалигардонии барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маъракаи сабзгардонӣ ва ниҳолшинониро зери назорати ҳамарӯза қарор дода, барои ба воҳаи сабз табдил додани шафати шоҳроҳ ва дигар роҳҳои ҳудуди шаҳр тадбирҳои амалӣ меандешад. Дар ҳашари ниҳолшинонӣ дар канори роҳи ҷамоати деҳоти Ёрӣ дар мавзеи Дупула дарахтони зиёди ороишӣ ва ҳамешасабз шинонида шуда, масъулони ҷамоати деҳот ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр азм доранд нигоҳубини онҳоро зери назорат қарор диҳанд. Ҳамчунин таҳти шиёри Панҷакентро ба шаҳри сабз табдил медиҳем, бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва бахши ҳифзи муҳити зист дар ин шаҳр бо иштироки кормандони бахшҳои бонкҳо, ширкатҳои сайёҳӣ ва дигар соҳибкорони шаҳр ҳашари ниҳолшинонӣ баргузор шуд. Дар ин рӯз дар шафати шоҳроҳи Панҷакент айнӣ дар канори деҳаи Суфиён бо маслиҳати мутахассисон беш аз 200 бех ниҳолони сӯзанбарг шинонида шуд. Дар маҷмӯъ дар маъракаи имсолаи сабзгардонӣ ва ниҳолшинонӣ дар шаҳри Панҷакент шинонидани беш аз 220 000 бех ниҳоли ороишӣ, сояафган ва мевадиҳанда пешбинӣ шудааст ва ҳоло ҳамарӯза ниҳолшинонӣ идома меёбад. Иттилоъ дода шуд, ки чунин ҳашару аксияҳо то анҷоми мавсими ниҳолшинонии сабзгардонӣ пайваста баргузор карда мешаванд. Далери Бозор, Зарҳуни Неъматулло, шаҳри Панҷакент, Ахбор. Таъмину дастрасии сокинони деҳаи Кеврони ҷамоати деҳоти Вишхарви ноҳияи Дарвоз бо оби тозаи ошомиданӣ дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ гардида, аз масофаи 7 километр барои 120 хоҷагӣ оби тозаи ошомиданӣ оварда шуд. Гузориши Хушназари Зиё аз ноҳияи Дарвоз. Дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ рӯз аз рӯз вусъат меёбанд. Сокинони ин рӯзҳо бо дилу нияти нек ва ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи пешвои файзпарвари миллат ҳамарӯза даст ба корҳои ободонию бунёдкорӣ зада, дар ободу назарабо намудани деҳа, маҳал ва ноҳия саҳми бориз мегузоранд. Чунин як амали накӯ бо ташаббус ва иқдоми сокинону ҷавонмардони деҳаи Кеврони ҷамоати деҳоти Вишхар ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии миллӣ барои сокинони деҳа хати оби нӯшокӣ дар масофаи 7 километр барои 120 хоҷагӣ дастрас намуданд, ки шодию хурсандии аҳли деҳа дар фазои сулҳу суботи диёр ҳадду канор надошт. Ин деҳа калонтарин деҳа дар қаламрави ноҳия буда, ба ду қисм ҷудо гардида, қисмати болоии ин рӯсто аз норасоии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. Ҳоло бошад, бо заҳмату меҳнати софдилонаи аҳли деҳа дар якҷоягӣ хати оби нӯшокӣ ба деҳа оварда шуда, сокинон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардиданд. Сокинон ва мардони бароманди ин рӯсто ин ҳама ободкориро бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии сокинон арзёбӣ менамоянд. Таъмину дастрасии сокинон бо оби нӯшокӣ аз ҷумлаи тадбирҳои ободгаронаи сокинон ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат мебошад. Истиқлолияти давлатӣ ва фазои орому осудаи кишвар имрӯзҳо барои сокинони кишвар тамоми шароитҳоро фароҳам оварда, ки аз ин неъмати бебаҳо аз хурд то бузурги кишвар шукргузоранд. Дар заминаи тадбирҳои бунёдкорона, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз ва сокинони деҳаи Кеврон пайваста корҳои ободонӣ роҳандозӣ карда мешаванд, ин деҳа рӯз то рӯз зебою назарабо мегардад. Чунин иқдомҳои бунёдкорӣ тибқи нақшаи тарҳрезигардаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дарвоз имрӯзҳо дар тамоми деҳаҳо идома дошта, сокинони ин диёр мақсад доранд, ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо амалҳои бунёдкорию созандагиҳо ва дастовардҳои арзанда истиқбол намоянд. Хушназари Зиё, ноҳияи Дарвоз, барои барномаи Ахбор. Имрӯзо дар доираи ҳамкориҳои судманду натиҷабахши Тоҷикистон ва Федератсияи Русия ҳазорон нафар донишҷӯи тоҷик аз рӯи ихтисосҳои барои бозори меҳнат зарурӣ дар Донишгоҳи Федератсияи Русия ба таҳсил фаро гирифта шуда, шумораи онҳо сол то сол афзоиш меёбад. Дар Донишгоҳи меъморӣ ва сохтмони шаҳри Пенза вохӯрии намояндагони мақомоти дахлдори Ҷумҳурии Тоҷикистон бо донишҷӯёни тоҷик доир шуд. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. Дар мулоқот намояндаи сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, масъулони ҷамъияти тоҷикони вилояти Пенза ва донишҷӯёни тоҷик иштирок доштанд. Ҳадаф аз ташкили вохӯрӣ баррасии ин масъала ва роҳу усулҳои муосири пешгирии шомилшавии баъзе ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву ифротгароӣ арзёбӣ гардид. Дар вохӯрӣ миёни ҳозирин муколамаи васеъ сурат гирифта, фикру андешаҳои худро баён доштанд. Гуфта шуд, ки танҳо бо омӯхтани таъриху фарҳанги бою ғании халқи тоҷик ҷавонони тоҷик метавонанд дар ҳар гӯшае аз ин ҷаҳон худшиносу худогоҳ бошанд ва ҳуввияти тоҷикии худро нигоҳ доранд. Ҷавоне, ки аз дастовардҳои илмию технологияи ҷаҳони муосир огаҳ асту гузаштаи пурифтихори худро медонад, ба арзишҳои фарҳангию миллии худ арҷ мегузорад, фирефтаи гурӯҳҳои ифротӣ нахоҳад шуд. Зимни мулоқот масъалаҳои марбут ба таълими донишҷӯёни тоҷик, вазъи таҳсил ва шароити зиндагии ҷавонон мавриди баррасӣ қарор гирифт. Донишҷӯёни тоҷик аз ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати Тоҷикистон арзи сипос намуда иброз доштанд, ки чун мутахассисони касбӣ баъди хатми донишгоҳ баҳри пешрафти ватани муқаддас Тоҷикистони соҳибистиқлол хизмат хоҳанд кард. Мо ифтихор аз рушду пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон мекунем. Ҷамъияти тоҷикони вилояти Пенза фаъолияти босамарро барои хатшиносу худогоҳ будани ҷавонони тоҷик, ки дар ин вилоят таҳсил менамоянд, пайваста тадбир меандешем. Ин навбат бо донишҷӯёни тоҷике, ки дар Донишгоҳи давлатии меъморӣ ва сохтмон таҳсил менамоянд, вохӯрӣ анҷом додем. Ҷавонони тоҷик дар ин вилоят таҳсили намунавор доранд, дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд. Мо ҳамроҳ бо донишҷӯёни тоҷик дар чорабиниҳои гуногуни вилоят иштирок намуда, фарҳанг, расму оин ва ҳунарҳои мардумии халқамонро муаррифӣ месозем. Мо тоҷикони вилояти Пенза дар интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 2 март доир мешавад, фаъолона иштирок менамоем. Бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон дар дохил ва хориҷи мамлакат имкониятҳои васеи таҳсилу илмомӯзӣ муҳайё буда, ҷавононро зарур аст аз ин шароити муфид самаранок истифода намоянд. Дар идомаи чорабинии иштирокдорон вобаста ба ҳифзи арзишҳои миллӣ, дӯст доштани ватан ва саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти Тоҷикистон ибрози андеша намуданд. Дар ин замина таъкид гардид, ки ҷавонони дар хориҷи мамлакат қарор доштаро зарур аст ҳамеша зираку ҳушёр, ватандӯст ва дар ёди волидайну наздикони худ бошанд ва хатару таҳдидҳои замони муосирро таҳлил карда тавонанд. Дар идома муҳимияти маъракаи интихобот ва нақши он дар рушди давлатдории миллӣ, дастоварду пешравиҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба донишҷӯёни тоҷик шарҳ дода шуд. Ҷавонони тоҷик омодагии худро барои иштирок дар маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баён доштанд. Барои дар сатҳи баланд баргузор намудани интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 5 участкаи интихоботӣ дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфаи Федератсияи Русия таъсис ёфтааст. Зафар Қаймзода, Хуршеди Саидаҳмад, Федератсияи Русия барои барномаи иттилоотии Ахбор. Дар ноҳияи Хуросон ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ баргузор гардид, ки дар он хонандагони фаъоли ноҳия ва омӯзгорони онҳо иштирок намуданд. Гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. Дар оғози ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ, ки дар ноҳияи Хуросон доир карда шуд, роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз эътимоди ҷавонон ва нақши онҳо дар пешрафти кишвар андешаронӣ намуда, зикр доштанд, ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон афзалият дода, ҳамеша баҳри фароҳам овардани шароиту имкониятҳои мусоиди донишомӯзии онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. Зимни баромади хеш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон иброз доштанд, ки дар баробари ба истифода додани муассисаҳои типи нав, ки дорои ҳамаи шароити муосир мебошанд, инчунин барои ҳавасманд намудани хонандагон стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва стипендияи раиси вилоят ва шаҳру ноҳияҳо таъсис дода шудааст, ки он дар баланд гардидани завқи донишандӯзии хонандагон мусоидат кардааст. Таъкид шуд, ки ҷавононро мебояд ба қадри ин ҳама ғамхориҳои ҳукумати мамлакат расида, дар ташаккули фаъолияти ҷамъиятӣ ва сиёсӣ фаъол бошанд ва бо ахлоқи намунавию дониши аъло дар рушди босуботи кишвар саҳм гузошта тавонанд. Мавриди зикр аст, ки гирандагони стипендияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хуросон теъдодашон ҳамасола афзун гардида, ҳамчун пешоҳангони пайрави пешвои миллат бо ташаббусҳои созанда дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия дар тарғиби фарҳанг ва арзишҳои миллӣ имрӯз миёни наврасону ҷавонон мавқеи хосаро касб намуданд. Дар анҷом ба як қатор гирандагони стипендияи президентӣ аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сипоснома ва стипендияҳо тақдим карда шуд. Баъд аз анҷоми ҳамоиш меҳмонон аз рафти машқу тамрини варзишгарони ноҳия шинос шуда, ба чанд нафар варзишгарони наврас, ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда соҳиби ҷойҳои намоён гаштанд, тӯҳфаҳо супорида шуд. Ҳамзамон дар ин рӯз аз ҷониби дастаҳои фаъоли футболи ноҳия бозии дӯстона доир карда шуд, ки дар анҷом ба бозингарони болаёқат ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, Ахбор. Кишоварзони шаҳри Турсунзода азм доранд, то дар соли 2025 аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда, бо заҳмати софдилона ҳосили хуб ба даст биёранд ва бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти ватанӣ таъмин намоянд. Бо мақсади омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ дар ин шаҳр намоиши техника ва мошинолотҳои кишоварзӣ баргузор гардид. Гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. Аз 1670 техникаи кишоварзӣ, ки ҳоло дар шаҳри Турсунзода мавҷуд аст, 1150 тои он барои кор дар заминҳои киштшаванда омода ҳастанд. Бо мақсади дар сатҳи зарурӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба роҳ мондани кишти зироатҳои кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоавӣ ва инфиродии шаҳри Турсунзода техникаву мошинолотҳои мавҷудбударо аз таъмиру санҷишҳои техникӣ бароварда ба хати тайёр гузоштанд. Кишоварзони шаҳр омодагӣ дида истодаанд, ки дар соли 2025 аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда, заҳмати хуб намуда, ҳосили нағз ба даст биёранд, то бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. Зимни баргузории намоиши техникаҳо қайд гардид, ки ҳамаи кишоварзон имсол бояд заминҳои корами дар ихтиёр доштаашонро самаранок истифода бурда, заҳмати дучанд намоянд, то ҳосили дилхоҳ ба даст оварда, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузор бошанд. Бо мақсади иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоиши Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи шаҳри Турсунзода, кишоварзону механизаторони шаҳри Турсунзода бо мавсими нави кишти кори баҳорӣ техника ва мошинолотҳои кишоварзиро аз санҷиш гузаронидаанд. Кишоварзону деҳқонони шаҳри Турсунзода дастрасии техникаи кишоварзиро аз ҷамъияти саҳомии кушодаи Мадади Турсунзода ва маркази хизматрасонии техникии Тоҷик Агролизинг бо нархҳои арзон харидорӣ менамоянд. Ҳамасола кишоварзони шаҳри Турсунзода бо истифода аз технологияи замони муосир ва тавсияҳои олимони соҳа парвариши зироатҳои гуногунро ба роҳ монда, аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. Тибқи иттилоъ, соли 2024 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр ба маблағи 2 миллиарду 463 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардидааст, ки нисбат ба соли 2023 наздики 431 миллион сомонӣ бештар мебошад. Хоҷагидорон соли 2024 дар майдони 22348 гектар кишти зироатҳо, аз ҷумла ғалладонагиҳо, сабзавот, картошка, полезӣ, пахта, зағир ва хӯроки чорво гузаронидаанд, ки ҳамаи натиҷаҳои ба даст омадаи марди деҳқон аз коркарди дурусти замин, шудгори босифат ва дар вақтҳои мувофиқ додани ғизо сарчашма мегирад. Дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ аз шаҳри Турсунзода ба хориҷи мамлакат низ ҳамасола ҳазорҳо тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда мешаванд. Имрӯз ки техникаҳои кишоварзӣ омодаи коранд, бо фаро расидани фасли киштукор ва истифода аз боду ҳавои мусоид хоҷагидорон кишти зироатҳоро идома медиҳанд. Дар ноҳияи Ҷайҳон сокинон бо мақсади истиқболи шоиста аз ҷашни байналмилалии Наврӯз дар баробари анҷом додани корҳои ободонӣ ҳамзамон ба тозаву озода намудани кӯчаву маҳал ва тадбирҳои кабудизоркунӣ иқдом гирифтанд. Гузориш дар ин хусус. Баҳор, ки рамзи шукуфтанҳо ва оғози бедоршавии табиат мебошад, дар ин фасли зебои сол тараддуди деҳқонон ба кишту кор ва омодагиҳо ба баргузории иду ҷашнҳои баҳорӣ бештар мегардад. Сокинони ноҳияи Ҷайҳун бо сипарӣ намудани як соли пурфайзу бобарор ба истиқболи ҷашни қарибулвуқӯи Наврӯз дар кӯчаву маҳаллаҳо тантанаҳои идона барпо карда, дар он маҳсули меҳнати хеш ва дастовардҳои солонаи барзгарону ҳунармандони ноҳияро ба намоиш мегузоранд. Дар деҳаи Себзори ҷамоати шаҳраки Дӯстӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии васеи идона доир карда шуд, ки дар он сокинони маҳал бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ аз омадани баҳори оламафрӯз истиқбол намуданд. Дар ин рӯз тамоми ҳунармандони чирадасти ноҳия, бахусус занону духтарони деҳот, маҳсули эъҷози ҳунармандӣ ва кадбонугии хешро пешниҳоди иштирокдорони чорабинӣ гардониданд. Воқеан ҳам миллати тоҷик бо ҳунари волои хеш соҳибмактабу соҳибтамаддун буда, дар арсаи ҷаҳон нуфузу эътибори хоса дорад. Имрӯз ки бо дастгириҳои рӯзафзуни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мероси аҷдодии мо дубора эҳё гардид, ҳавасмандии ҳунармандон афзуда, рушди ин бахш сол то сол тақвият меёбад. Гулдухтарони марказ ва деҳоти ноҳия бо ба бар намудани либоси миллӣ ин ҷашни ниёгонро зинати дигар бахшиданд. Ҳамзамон дар чорабинии мазкур ҳунарҳои оҳангарӣ ва маҳсулоти парваришнамудаи деҳқонони ҷамоати шаҳраки Дӯстӣ ба намоиш гузошта шуд, ки ин аз заҳмати софдилонаи кишоварзони ин минтақа бозгӯ мебошад. Чун анъана ҳамагон бо омад-омади Наврӯз, ки ба мавсими сабзу хуррамгардонӣ марбут аст, тадбирҳои ниҳолшинониву тозагии кӯчаву маҳал ва нармсозии бехи дарахтонро ба роҳ мемонанд. Бо ин мақсад дар деҳоти Себзори ноҳия ниҳолони ҳамеша сабзу ороишӣ шинонида шуд, ки дар ин маъракаи кабудизоркунӣ масъулин ва сокинони маҳал фаъолона иштирок намуданд. Дар раванди корҳои ободониву созандагӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 29 89 деҳаи Себзор бо ташаббуси соҳибкорони маҳал обанбори калони оби нӯшокӣ сохта ба истифода дода шуд, ки мушкилии надоштани оби ошомиданӣ дар ин деҳот бартараф гардид. Ҳамзамон бо мақсади бештар ҷалб намудани сокинону соҳибкорон ба корҳои ободониву созандагӣ вохӯрии масъулин бо аҳолӣ доир карда шуд. Дар фарҷом ба нафароне, ки дар рушду нумӯи ноҳия ва ба хизмати ҳарбӣ сафарбар намудани фарзандонашон саҳми муносиб гузоштаанд, сипосномаи мақомоти маҳаллӣ ва Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷайҳун тақдим карда шуд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Ҷайҳун, Ахбор. Таваҷҷӯҳи шуморо ба рӯйдодҳои хориҷи мамлакат ҷалб менамоем, бинандаҳои азиз. Миқдори микропластикҳо дар мағзи сари инсон афзоиш меёбад. Олимони амрикоӣ намунаҳои бофтаҳои бо фосилаи 8 сол гирифташударо муқоиса карданд ва консентратсияи он аз намудҳои баъдӣ 50% афзоиш ёфтааст. Шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. Дар штати Техаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико давоми 10 соли охир як навраси 15сола аз бемории сурха фавтид. Табибон иброз медоранд, ки ӯ қаблан аз ин беморӣ ваксина нагирифта будааст. Хуруҷи бемории сурхча дар штати Техас ва Ню Мексика ба қайд гирифта шудааст. Аз аввали соли равон то ҳол дар штатҳои мазкур беш аз 130 ҳолати сироятшавии сокинон ба ин беморӣ сабт шудааст, ки аксари онҳо кӯдакон мебошанд. Барои мубориза бар зидди ин беморӣ дар штатҳои Техас ва Ню Мексика нуқтаҳои иловагии эмгузаронӣ ва санҷишро таъсис доданд. Сурхча як бемории вирусӣ буда, он ҳангоми сулфа ва ахса задани инсон тавассути қатраҳои ҳавоӣ аз одам ба одам мегузарад. Дар шаҳри Мангистауи Ҷумҳурии Қазоқистон бар асари барфбоди шадид ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва одамон ғайриимкон гардида, сокинон натавонистанд, ки саривақт ба фурудгоҳ расанд. Дар натиҷа кормандони хадамоти дахлдор 162 нафарро, ки дар роҳҳо дар монда буданд, наҷот доданд. Барои тоза намудани роҳҳо аз барф 720 адад техникаҳои марбута ва зиёда аз 1000 мутахассисон равона гаштанд. Дар як минтақаи шаҳри Букавуи Ҷумҳурии Демократии Конго чанд таркиш рух дод. Дар натиҷа 11 нафар ба ҳалокат расида, 65 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд, ки табибон вазъи саломатии чанд тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. Аз ин рӯ эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад. Мувофиқи маълумоти кормандони сохторҳои қудратии ҷинояткори номаълум, чанд норинҷаки дастиро ҷониби гурӯҳи одамон ҳаво дода, баъдан ба самти номаълум фирор карданд. Аз зарбаи таркиш чанд мағоза, бинои истиқоматӣ зарар диданд. Хизматчиёни ҳарбӣ барои боздошт намудани ҷинояткорон амалиёт мегузаронанд. Нахустин афсари полиси робот дар қисми ҷанубии Ҷумҳурии Мардумии Чин ба кор шурӯъ кард ва дар баробари афсарони воқеии ҳифзи ҳуқуқ хиёбонҳои шаҳри Шенҷенро посбонӣ мекунад. Роботи полис аз қадди миёнаи инсон каме хурдтар аст. Вай бо ду пой роҳ мегардад ва аз оббаландӣ ва зарба наметарсад. Бо зеҳни сунъии дарунсохт, камераҳо ва сенсорҳои пешрафтаи ламсӣ робот метавонад чеҳраҳои ҷинояткоронро скан карда, онро муайян намояд. Ин модел ҳоло дар реҷаи санҷиш кор мекунад. Чунин роботҳо аллакай дар анбору фабрикаҳо истифода бурда мешаванд. Дар музофоти Нингсияи Ҷумҳурии Мардумии Чин зилзилаи шадид ба иқтидори 5,8 балл ба амал омад. Маркази заминларза дар умқи 15 километр ба қайд гирифта шуд. Бар асари офати табиӣ садҳо нафар ба таҳлука афтода, манзилҳои истиқоматиашонро тарк намуданд. Ҳамчунин дар натиҷаи зилзила даҳҳо биноҳои истиқоматӣ қисман зарар диданд. Ба маълумоти коршиносон, пас аз ба амал омадани зилзилаи шадид боз чанд маротибаи дигар нисбатан бо қувваи паст таконхӯрии замин ба амал омад. Футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар мамлакат ба ҳисоб меравад. Дар ноҳияи Файзобод мусобиқаи варзишӣ аз намуди футболи хурд байни идораву муассисаҳои давлатӣ ҷамъбаст гардид. Гузориш дар ин хусус. Дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Файзобод мусобиқаи футболи хурд байни идораву муассисаҳои давлатию ҷамъиятӣ ҷамъбаст гардид. Мусобиқа оид ба футболи хурд бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби шаҳрвандони мамлакат ба машғулияти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, ташвиқу тарғиби васеи бозии футбол дар байни аҳолии мамлакат маҳсуб мешавад. Масъулин зимни баргузории чорабинӣ иброз намуд, ки футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар қаламрави Тоҷикистон ва ҷаҳон ба ҳисоб рафта, дар байни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёд касб намудааст. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятро фароҳам овардааст. Таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон, хусусан футболбозон, дар маркази таваҷҷӯҳи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. Маврид ба зикр аст, ки бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. Дар ин мусобиқа зиёда аз 16 даста аз ҳисоби идораву муассисаҳои давлатӣ дар ҳудуди ноҳия фаъолона иштирок намуда, дар ҷанбаст дарвозабони беҳтарин, нишонзани беҳтарин, бозингари беҳтарин муайян шуда, барои иштироки фаъолона бо ифтихорнома, сипоснома, ҷом сарфароз гардонида шуданд. Маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар соли 2025 боз мизбони як мусобиқаи бошукӯҳ шуд. Дар ин макон давоми 3 рӯз аст, ки чемпионати Тоҷикистон оид ба самбо ва самбои рамзӣ дар соли 2025 баргузор гардид. Шарҳи бештар дар таҳияи Раҳматшоҳи Обид. Бо омад-омади баҳори нозанин ва наврӯзи хуҷастапай дар бисёр маркази шаҳр ноҳияи мамлакат чорабиниҳои мухталифи варзишиву фарҳангӣ идома дорад. Маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар соли 2025 боз мизбони як мусобиқаи бошукӯҳ шуд. Дар ин макон давоми 3 рӯз чемпионати Тоҷикистон дар риштаи самбо, самбои размӣ байни наврасону ҷавонон ва бузургсолон баргузор гардид. Дар маросими расмии ифтитоҳи мусобиқа масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи самбои мамлакат ва дигар шахсони расмӣ ба сухан баромада аз дастовардҳои варзиши тоҷик ёдовар шуда афзуданд, ки танҳо соли 2024 варзишгарони тоҷик ба хазинаи варзишии кишвар 448 медал ворид намуданд, аз ҷумла 134 медали тилло, 108 медали нуқра ва 206 медали биринҷӣ ворид гардид, ки нисбат ба соли 2023 87 медал, аз ҷумла 13 тилло, 22 нуқра ва 52 биринҷӣ зиёд мебошад. Аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилотҳои ҷамъиятии Федератсияи варзишии мамлакат 1126 нафар варзишгарон, аз ҷумла 354 нафар занону духтарон, аъзои дастаҳои мунтахаб аз намуди варзиши олимпӣ ва ғайриолимпӣ ба 82 мусобиқаи сатҳи байналмилалии варзишӣ ҷалб гардиданд. Соли 2024 бо шарофати дастоварди варзишгаронамон парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 448 маротиба дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ баланд бардошта шуд. Ҳамчунин ба хотири дастовардҳои онҳо 134 маротиба суруди миллӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалию ҷаҳонӣ садо дода, Тоҷикистони азиз муаррифӣ гардидааст. Дар ин чорабинӣ низ бо садо додани суруди миллӣ мусобиқа оғоз гардид. Ҷумҳурии Тоҷикистон ба самбо ва самбои размира ҳамин моҳи феврал баргузор кардем, ба хотире ки аз моҳи март мо бояд дастаи мунтахаби самбо ва самбои размӣ омода бошад, ки ба мусобиқаҳое ки ҳозир дар пеш доданд бурда баромад кунанд. Дар мусобиқа беҳтарин паҳлавонон аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Суғд, Хатлон, шаҳр ноҳияи тобеи марказ, водии Рашт ва соҳибони майдон аз шаҳри Душанбе, ки беш аз 460 нафар варзишгарон ташкил мекард, дар ҳузури беш аз 1000 нафар мухлисон тӯли 3 рӯз дар 14 вазн бо ҳам рақобат карда ғолибон маълум гардиданд. Талабшо Мунаввар аз шаҳри Душанбе дар вазни 57 кило бар Хоҷивалӣ Раҳмонов аз дастаи шаҳр ноҳияи тобеи марказ зафар ёфта чемпиони Тоҷикистон шуд. 2 медали биринҷиро бошад Ҳусейн Холов ва Кароматло Кароматов бо ҳам диданд. Дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ин ҷо баргузор гардид, дар вазни 58 килограмм сазовори ҷои якум гардидам ва 4 ҳарфи худ дастболо гардидам. Дар пеш ки моро чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон интизор аст ва кӯшиш мекунем, ки дар теориро боз хубтар кунем ва дар чемпионати Осиё ва дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои якум гарда ва парчами Тоҷикистони азизро баланд бардорем. Бо се ҳарфи худ аз дастболо гашта ва сазовори ҷои аввал гаштам. Ман минбаъд машқ худро зиёд мекунам, ки дар чемпионати Осиё ва дар чемпионати ҷаҳон парчами Тоҷикистони худро баланд бардорам. Ин чорабинӣ бо мақсади дӯстиву рафоқат миёни варзишгарон, такмили таҷриба, рушди варзишҳои суннатӣ, дарёфти истеъдодҳои нав ва тарбияи насли ҷавону наврас дар рӯяи худшиносию худогоҳӣ, таҳкими тарзи ҳаёти солим ва ҳавасмандгардонии варзишгарон гузаронда шуд. Бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахбор хотима меёбад. Бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. Саломат бошед. Салом. Салом, бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи боду ҳавои мамлакат барои пагоҳ 1 марти соли 2025 шинос менамоем. Мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, шабона дар баъзе ноҳияҳо борон ва барф ба амал омада, рӯзона асосан бебориш дар назар аст. Ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона то 5 дараҷа гарм мешавад. Дар шарқи вилоят шабона 12-17 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа хунук мешавад. Дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳои водӣ буда боришоти сусти борон ба амал омада, рӯзона бебориш пешгӯӣ мешавад. Дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона барф борида, рӯзона бебориш пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. Ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона то 5 дараҷа гарм, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. Дар доманакӯҳҳо шабона то 5 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Суғд ҳаво